گروه مهمانان عبارت از ادیبان шинохтаи точик аскар ҳаким ато ҳамдам али бобоҷон рустам ваҳоб латофат кенҷаева ва адиби тоҷикзабони самарқандӣ маҳбуба неъматзода бо роҳнамоии роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ҳамчун рамзи эҳтиром ба пояи муҷассамаи шоири шаҳир қаҳрамони Точикистон устод Мирзо Турсунзода гулчанбар гузоштанд. баъдан мehmonон аз намоишгоҳе ки аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимии шӯъбаи маорифи шаҳр ташкил шуда буд дидан намуда таъссуроти худро чунин баён намуданд. дар ин ҷо як силсила дӯстони мо хуб аз иттиҳоди нависандагон аз ташкилотҳои эҷодии дигар аз вазароти маориф омаданд ки дар ин ҷашни бисёр ҳам бошукӯҳ иштирок кунанд ва мо дар ин ҷо мебинем ки то чӣ андоза ҳунарҳои мардумиро ба намоиш гузоштаанд ва инҷо ҳам ҳунарҳои моддӣ ҳам маънавӣ ва ҳам мебинем ҳунарӣ ки аз ҷониби хуб хонандагон истиқоматкунандагон сокинони ин шаҳр офрида шудааст хуб ба мо як ҷаҳон таассурот бахшид ва барои мо бисёр ҳам боиси хурсандист ки махсусан хуб мактаббачагони ин шаҳр дар олимпиадаҳое ки иштирок карданд ҷойҳои беҳтаринро ишғол карданд ва боиси сарфарозии ин шаҳр шуданд. ҳамаи ин маҳсули воқеан хидмати бисёр ҳам бедариғи устод Мирзо Турсунзода аст ки бо асарҳояшон дар дили ин бачова тамоми мардум хуб меҳнатдӯстиро ватандӯстиро парвариш карданд. имрӯз дар як ин иди бошукӯҳе ки инҷо баргузор аст мо иштирок дорем ва ин хеле олист ки ин шаҳре ки имрӯз ба номи Турсунзода гузошта шудааст 40 сола шуд ва он Турсунзодае ки бо тамоми овози марғуладори худ сулҳи моро дар тамоми дунё ҳамон замон дар тамоми минтақаи Осиё машҳур карда буд. ҳамон Турсунзодае ки мо имрӯз ифтихор мекунем кахрамони миллати тоҷик имрӯз бубинед ки 40 сол шудааст ки номи ин шаҳрро дорад. маҳфили Ворисони-Турсунзода инҷо амал мекунад ва як китоби онро мо инҷо нашр кардем. ин китоби гулханди ғунчаҳо аст ки дар инҷо 36 нафар аъзоёни маҳфили Ворисони-Турсунзода инҷо мо ба чоп расонидем, нашриёти истиқбол ба чоп расонид ва бошад ки аз миёни ин наврасон шоирони ояндаи миллат, нависандагони маҳбубу ба истеъдоди миллат ба воя бирасанд. дар ин рӯз дар саҳни кохи дустии маркази шаҳри Турсунзода аз тарафи хонандагони муассисаҳои таълимии шӯъбаи маориф намоиши ҳунарҳои мардумӣ, намоиши китобҳои устод Мирзо Турсунзода ва саҳнаҳои ҷолибу рангин ба маърази тамошо гузошта шуда буд. мо ҳама шоиру нависандаҳо шогирдони устод Мирзо Турсунзода ҳастем. ҳамеша сатрҳои ҷовидонаи устод вирди забони мо аст. ҳар бор ки аз сарҳад мегузарам сатрҳои устод ба ёдам меояд. чун ниҳодам пои худро бар сари хоки ватан, борҳо бусидам аз рухсораи поки ватан. муддате будам агарчи дур, аммо ёди он мевазонидам ба сарбоди фарахноки ватан. иди дигаре ки дар он ман фаъолона чанд рӯз аст ки иштирок дорам, ин фестивали ҳафтаи китоби бачаҳо аст. чандин мактабҳои шаҳри душанбе фаъолона иштирок кардем. вохӯрӣ барои бачаҳо барои ман хеле воқеи фаромӯшношуданӣ аст ва як соли дароз ва ман аз ин вохӯриҳо илҳом мегирам. мардуми шаҳри Турсунзода чӣ аз ҷиҳати фарҳанг ва чӣ аз ҷиҳати пешравии иқтисодиёти ин кишвар ин сарзамин саҳми босазои худро гузошта истодаанд ва мо бо чашми сар мебинем ки кӯдакону наврасон ба илм, ба ҷалби китобу китобдорӣ, ба хониш, ба баланд бардоштани маънавияти фарҳангии худ заҳматҳои зиёде мекашанд ва ин хизматҳои устодон, омӯзгорон ва китобдорони ноҳия мебошад ва мо мекӯшем ки дар сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми арзанои худро дошта бошем.
بعداً در کاخ دوستی چورابینی با اشتراک فعالان شهر دایر گردید. نخست رهبرت شهر شاعر و نویسندگان را به این شهر زیبا منظره تورسونزادا خیر مقدم گفته قید نمود که در حقیقت شاعر سلحپرور استاد میرزا تورسونزادا برای ملت تاجیک خدمت‌های شایسته کرده در جهان با شعر و گفته‌های خود نام تاجیکان را بلند برداشته است. مهمانان نیز در نوبت خود برآمدها کرده از حیات و فعالیت استاد تورسونزادا نقل‌های جالب نمودند. در آخر چورابینی از جانب محفل وارسانی-تورسونزادا خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شعبه معارف و صنعتکاران شعبه فرهنگ شهر یک برنامه جالب و رنگین پیشکش مهمانان گردانده شد.